полковник Алишер Неъматзода, сардори шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Вахш ва муовини дуюмаш майёр Сафар Абдуллозода ҳафтаи гузашта аз мақом барканор карда шуданд. барканории полковник Неъматзода ва муовинаш дар пайи ҳодисаи сӯхтори арчаи соли навӣ дар маркази ноҳияи Вахш сурат гирифт. карьераи ин ду афсари баландпояи милисаро се кӯдаке ки арчаи соли навиро оташ заданд сӯзонданд, мегӯяд ҳамсӯҳбатони пойгоҳи хабарии бомдод дар ноҳияи Вахш. тавре маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон қаблан хабар дода буд 3 январи соли 2022 тахминан соати 12:32 дақиқа дар вақте бо оташ бозӣ кардани се ноболиғ бародарон НМ соли таваллудаш 2010, НТ соли таваллудаш 2012, сокинони диҳаи озоди ҷамоати Менатободи ноҳияи Кӯшониён ва СИ соли таваллудаш 2008, сокини ҷамоати рӯдакии ноҳияи Вахш аз беэҳтиётӣ арчаи соли навиро дар ноҳияи Вахш сӯзонданд. дар видеое ки дар интернет нашр шуд дида мешуд ки доманаи оташ дарахти баланди арчаи бо бозичаҳои соли навӣ зиннат додашударо ба коми худ фурӯ мебарад. вараҳгузарон ин лаҳзаҳоро бо камераҳои телефонҳои мобилии худ ба навор мегиранд. мақомот ҳаҷми зарари ин сӯхторро тахминан 2000 сомонӣ баровард карданд. як манбаи огоҳи пойгоҳи хабарии бомдод гуфт ҳамон рӯзи 3 январ сардори раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон генерал Искандар Солизода ба сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи Вахш Алишер Неъматзода барои кадом камбудие дар кораш огоҳӣ қатъӣ додааст. полковник Неъматзода ин огоҳӣ дар ҷайб ҳанӯз то ҷои кораш ба маркази ноҳияи Вахш нарасида хабари оташ задани арчаи соли навӣ баромад ва бегоҳии ҳамон рӯзи 3 январ фармони барканории ӯ ва муовинаш Сафар Абдуллозода ба Вахш расид. Сафар Абдуллозода аз ҷамоати Чапаеви ноҳияи Балхӣ ва аз хешовандони Исмат Абдуллоев раиси фурудгоҳи Душанбе аст. Алишер Неъматзода фарзанди Ҷурахон Неъматов як шахсияти пурнуфуз дар ноҳияи Фархор аст. бародари ӯ Зубайдулло Неъматов ки дар додстонии кулли Тоҷикистон кор мекунад моҳи августи соли 2020 амро бо падар ва амаки ҳамсараш Ҷамолиддин ва Хайриддин Тураевҳо ба иллати коронавирус аз олам чашм пӯшиданд. ҳоҷи Хайриддин маъруф ба эшони Саиднуриддин полковник ва сардори собиқи хадамоти амнияти авиатсионии фурудгоҳи шаҳри Душанбе аз дӯстони наздики генерал Мансурҷон Умаров сардори идораи зиндонҳои вазорати адлия буд. дар тӯи писари ҳоҷи Хайриддин худи генерал Умаров низ гирифтори коронавирус шуда буд. ҳамсӯҳбати бомдод аз ноҳияи Вахш мегӯяд полковник Алишер Неъматзода кадри хуб аст, вале чандон хушиқбол набудааст. соли 2018 аз иқболи бадаш вақте ки сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи Данғара буд дар ҳамин ноҳия ҳамлаи террористӣ сурат гирифт ва Неъматзодаро аз мақом барканор карда чанд моҳ вазифааш надоданд. баъд ба ноҳияи Вахш фиристоданд, вале ин ҷо мансабу мақомаш қурбони оташбозии се кӯдак бо арчаи соли навӣ шуд. вагарна кораш хуб буд, бо мардум муносибати хуб дошт, пайваста либоси мулкии назарногир пӯшида дар кӯчаҳои маркази ноҳия пои пиёда мегашт то вазъияти воқеиро ба чашми худ бубинад ва ҳам рафтору фаъолияти кормандони милисаро назорат кунад. кормандони милиса аз тарси ӯ доим ба байни издиҳом назар андохта меистоданд ки мабодо сардорашон боз бо либоси мулкӣ ба пеши онҳо биёяд. сӯхтори арчаи соли навии Вахш нахустин чунин мавриди ба коми оташ рафтани арчаҳои соли навӣ дар Тоҷикистон нест. 31 декабри соли 2018 ҳанӯз то шурӯъи ҷашни соли навӣ арчае ки дар маркази ноҳияи Рашт дар шарқи Тоҷикистон гузошта буданд низ дар гирифта буд.